дар ҷамоати деҳоти корези ноҳияи Данғара зиёда аз 3000 гектар заминҳои корам мавҷуд буда, онро наздики 300 адад хоҷагиҳои деҳқонӣ дар самтҳои гуногуни кишоварзӣ мавриди истифода қарор доданд. хоҷагии деҳқонӣ Шарифмоҳ дар деҳоти мазкур аз хоҷагиҳои оилавии пешқадам ба ҳисоб рафта, самдоронаш аз 15 гектар замини дар ихтиёр доштаашон дар майдони 1 гектар замин картошка кишт карда буданд. аҳли заҳмат амалҳои саривақтии парвариши зироатро анҷом дода, имрӯз бо қаноатмандӣ ба ҷамъоварии ҳосил шурӯъ намуданд. маҳз натиҷаи заҳмати барзгарони ноҳия аст ки имрӯз бозору дуконҳои маҳаллӣ бо маҳсулоти тару тозаи ватанӣ таъмин гашта, барои боло нарафтани нарху наво мусоидат мекунад. мо ин зироати картошкаро ҷамъ кардистем, ҳосилаш хуб аст. мо баъди бо ҷамъоварии картошка кишти такрорӣ мекунем ки дар ин заминҳо бо метонем ки ҷигорӣ, лӯбиёгӣ, донагӣ ҳамеёра кишт кунем. бо то тирамоҳра насиб боша бо кишти тирамоҳирам ҷамъ карда бигирем. шуғл ва даромади асосии оилаи Мирзоевҳо маҳз аз деҳқонӣ аст. аз ин хотир замини хоҷагӣ самаранок истифода мегардад. дар 15 гектар замин дар баробари кишту парвариши пахтаи хурсифат, маҳсулоти аввалияи ғизоӣ ва полизию хӯроки чорво дар асоси тавсеяи олимони соҳа кишт гардидааст ки онҳо аз нашъунамои ин зироатҳо қаноатманд буда ҳосилу даромади хубро интизоранд. кишоварзони хоҷагии деҳқонӣ Шарифмоҳ дар асоси татбиқи барномаи давлатӣ дар самти рушди соҳаи боғу токпарварӣ дар атрофи замини дар ихтиёр дошта дарахтони меваҳои гуногун шинонидаанд ки аллакай ҳосилдеҳ гардиданд. лаблаби заминое ки кишт карда намешавад, дарахтҳои мевадиҳанда шинондем ки мо ҳосили ҳамон дарахтҳои шинондаи худмон истифода мебарем, захира мекунем ки бо дар зимистон ҳосили гирифтаи худ истифода барем. абдураҳмон Файзуллоев, сокини деҳоти мазкур, имсол бори аввал аст ки дар хоҷагии навтаъсисаш кишту парвариши маҳсулоти кишоварзиро ба роҳ мондааст. ӯ аз истифодаи самараноки замини назди ҳавлигӣ ва даромади хуб ҳавасманд гардида дар 2 гектар замин хоҷагии оилавӣ ташкил намуд. аз замини дар ихтиёр дошта дар масоҳати 0.5 гектар замин пиёз кишт намуда буд ки имрӯз бо аҳли оила ба ҷамъоварии ин маҳсулот машғуланд. мо соли гузашта ҳамин деҳқонӣ кардем, дар назди ҳавлигимон ҳосили нағз гирифта будем. имсол тасмим гирифтем ки на дар масоҳати замини зиёдтарак мо ҳамин корро бикунем. на бо ҳамсояҳо омада ёрдам мекунанд. мисол ба ивази коршон бо ҳамун пиёз гирифта мебаранд. зиёдтиша мо ба бозорҳои ҳамин дохилӣ бироварда савдо мекунем. ҳосили мо ина нағз шидаем. пиёза бигирем бо ҷош да помидор мекунем, гулкара мекунем, ҷигорӣ, ҷорубӣ, бо дигар зироатҳо кишт мекунем. аҳли заҳмати ноҳияи Данғара ҷиҳати дар амал татбиқ намудани дастуру супоришҳои роҳбарияти олии кишвар бобати истифодаи босамари заминҳои киштшаванда талош намуда азм доранд ки бо ба даст овардани ҳосили фаровони маҳсулот дар таъмини фаровонии бозор ҳиссаи муносиби худро гузоранд. Салоиддини Неъмат, ноҳияи Данғара, Хабар.